ассалому алайкум дӯстон, мардам тамошобинои канали хонаҳои душанбе. номи канал зурая хонаҳои душанбе. дар ин канал дӯстон шумо фақат ай душанбе хонаҳоро бисёртар тамошо мекунед. дар ин канал шумо аз нарх навои хонаҳои душанбе бохабар мешавед. ин канале ҳаст ки мисол фақат бисёртар хонаҳои душанбе навор мешавад ва иншоалло ки кадомитон ай душанбе хона харем подписатсия кунед. ирӯза наворда як 7-8 хона ҳастае ки 50% хонаҳои душанбе, 50% хонаҳое ки равон кардан мо монтаж мекунем, ҷобаҷо карда пешниҳодтон мекунем, тамошо кунем. Баъдан барои реклама дар WhatsApp чизе ки ҳаст рӯй кунем. хона, мошин, замин, квартира чизе ки дорем рӯй кунем, ёки омада ай пеш навор мекунем. хушук карда хона қоидаш хати ҳамин канали Саудо ТВ-ро медонен. ҳамиша ман хидмат бачаҳоро гуфтанам мона. навора шурӯъ мекунем то охир тамошо кунем. дӯстони азизам, хонаи фурӯшии назди ҳавлигиро нигоҳ кунед. ҳамира ман хидм дар числаи 17 июл ирӯз навориш кардам. хидм рафта навориш кардам, нигоҳ кунед. ноҳияи Калхозобод, деҳаи Ленингради 1 дақиқа роҳ дора. ина тамошо кесен дӯстони азиз. об свет дора. ҳами пеши ҳамин хона дӯстон як канали калони хушрӯи беҳтарин дора ки беҳад калон айда барои обозӣ. хулоса дӯстон ҳами ҷои овдора бигем хато намекунем бачаҳои азиз. 3 дар хона дора, 7.5 сотиқ замин дора. ҳамин хонара видеои параш лозимтон боша. ҳамин числаи 17 дар канали Саудо ТВ ҳамин хонара отдельно гузоштагиам. бидроен канали Саудо ТВ да хушрӯ када як ба як майда када фаҳмондагиам. хулоса ки дӯстон бо лозим боша тамошо карда бигиренаш. ҳамихел мегум 450,000 сомон. 7.5 сотиқ замин дора. яъне ки ҳавли обши 15 сотиқай қисмиша мефурӯша. дар ҳамин қисмиш дохил мешавад 3 хона. мақсад барои худтон ошхона, анҷомхона, алоқхона ҳамаш каргай ин тарафта дохил мешавад. ҳамун тарафе ки мисол савдо мешавад я дохил шудагия бачаҳои азиз. хулоса ки 450,000 бо муомила мешавад дӯстони азиз. марамат чойлоби ангур, ҳавли калон, дарахтои мевадиҳанда аз ҷумла анҷир, шафтолу, зардолу ҳамаш ҳаст пашти бачаҳои азиз. ду та рақам дасти WhatsApp аз номи канали мо хонаҳои душанбе ёки аз номи канали Саудо ТВ ҳам тамошо карда метонен. ана ашмоя хоҳиша бачаҳои азиз, медонед чӣ? хабар аст ки фақат ҳамин наворда як та лайк монен. кадомитон мақсади лайкмонӣ надори лайк мон бачаҳоша. я дастгирӣ ки иншоалло бо дарҷи аймо ҳам дастгирӣ мешавад ягон вақт иншоалло. ҳарчанд ки ҳар рӯза навор кесем ойди хона 450,000 занг занем. дӯстони азиз, хонаро нигоҳ кунед. дидесен хонара? ин хона хонаи назди ҳавлигӣ ай. ина қисми дохили хонаҳо. 3 комнатага ҳая, 2 сотиқ замин дора. ноҳияи Фидавсӣ, маҳаллаи Гулбутта, назди магазини Дастрас, шаҳри Душанбе. 620,000 сомон. арзиш рақамҳои 45-49 аз номи Саудо ТВ ёки хонаҳои Душанбе метавонед муроҷиат бикунед бачаҳои азиз. хона тайёр, ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. одаме дар коре ки бихара даромада оилавии зиндагиро сар кунад. ҳавли стяжка ҳамвор, ҷои мошинмонӣ, дарвозаи хушрӯ, гирдаш маҳкам, 2 сотиқ замин, 3 дар хонаи фасони замонавӣ ва дора кухни, баня ва дигаро. Гулбутта, маҳаллаи Гулбутта, ноҳияи Фидавсӣ, назди магазини Дастрас занг занед бачаҳои азиз. чӣ хелай хона? нархаш чӣ хелай арзанда ё ки не? ку як комментария кунед бачаҳои азиз. бародари азиз, замини фурӯшӣ хоҳиш карден шумо, ина маромат қабулш кунед. ноҳияи Рӯдаки, шаҳри Душанбе, маҳаллаи Навбунёд да қарор дора. медонед Навбунёд намҷа? 6 сотиқ замина 240,000 гуфтесай ки ҳамвори хушрӯакай. рақамҳои WhatsApp ро экрани шумо. кирпичный завод мега, то маршрутои 45 мега, роҳ 2.5 километр ай. ҳастай. маҳаллаи Навбунёд роҳ ва қувваи барқ дора. камбуди чи ай? ов надора ки кашидан дар кор мега. ҳуҷҷатако 100%, масҷид, мактаб, боғча, поликлиника дар наздикиш қарор дора. 240,000 сомонӣ, 6 сотиқ замин. дӯстон, саросимавор занг занед, хонаро бихаред.
Бародари азиз, анами доме ки мебинен ида ки ҷоҳай Душанбе дай, Зарафшон дай, 102 микрорайон дай. Дукомнатага квартира ҳай ки дар этажи панҷум масоҳати 60 квадратай. Ду хонаи калон калон как студия буряй. Эна марамад, агар студия бигим хато намекунам фикрмо. 790,000 сомон арзиш бо муомила. Душанбе 102 Зарафшон Зарнисор территорияи поликлиникаи 14. Рақамҳои 44 дада аз уми мо ҳозир занг занем, боқимонда маълумотро бигирем. дӯстои меҳрубон, мо дар ки ҷоем ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф, маҳаллаи Шоҳаншоҳда қарор дорем. 4 хона, яъне ки ҳавли калон дора, калидор дора, баня дора. дӯстои азиз, нархи ҳамаи хона бо маслиҳатай. Свет доимӣ, об дорем мега. Дар хона магазинам ҳастай дӯстони азиз. яъне ки кадомитон мехарен, рақамҳои ватсап ахириш 4870 да занг занен. соҳибмулк чӣ мега? Мега ки касе мехара мада занг бизана, нархиш бо маслиҳатай, уқа қимати нестай, бо маслиҳат мефурӯшем мега. дӯстон марама занг занен. бародари азиз, анами домда мо дорем квартира ки масоҳати 65 квадратай. нигоҳ кунед. қисми дохили хонаро дидесен кадом ҳолатда қарор дорад дӯстон. Духонага ҳай, дукомната квартира, этажи 14, масоҳати 65 квадрат, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе, 695,000 сомонӣ бо муомила. ина дӯстон варианти зур, беҳтарин вариант барои харид кардан зиндагии шоҳона, хонаи орзуҳо баҳри шумо. рақамҳои 4-9 аз уми канали хонаҳои Душанбе инами хонаро бигирен. ҳоҷатхона отдельни, кухни отдельни, баня отдельни, духонаи отдельни, коридори калон, проекти замонавӣ, хонаи орзуҳо. занг занен, аз уми мо маслиҳат кунем. дӯстои азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар Душанбе, назди масҷиди Калон, 2 этажаҳай, ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Олисомон, 14,3 сотиқ замин ва дорои 6 дар хона. нархаш бо маслиҳат. овадиден дига намебинед. дута рақами ватсап рӯи экрани шумо. кӯчаҳо асфалт. аз трассаи Душанбе то хона мега 50-60 метрай. то Душанбера, яъне ки 46 микрорайона 7 километр. масҷиди ҷумъахонӣ 150 метр дорад. мактаб, духтуру, хона аптека, парикмахер 300 метр дорад. магазини продуктовӣ 80 метр дорад. 2 этажа 6 дар хона, деворо 1 этаж семинблок, 2 этаж ғишти лоӣ, 4 хонаи 5 ба 3,5, 2 хонаи 8 ба 3,5, 2 коридори 8 ба 3,5, ошхона, молхона, баня. хоб ҷӯйбори дарёи Кӯфарниҳон, боғи калони себ, чормағзи, туту, олучаву хурмо, ҳуҷҷату сертификат дорад. дӯстон, нархи хонара занг занен, мегем мега. нарх бо маслиҳат, марҳамат писон шед. бародарои азиз, 700,000 сомон квартираи фурӯшӣ, дукомната квартира
дар ошёнаи панҷум масоҳати 50 квадрат дар панҷум этаж ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе 700 000 сомон, рақамҳои 6116 аз думи Саудо ТВ ёки хонаҳои Душанбе. ҳозир занг бизанед, бигиренш бачаи азизо. ина маромад шанси зур, варианти соз, хонаи беҳтарин барои шумо дар ҷойи обод. нигоҳ кунед, шанси зур, хонаи беҳтарин, варианти соз дар ҷойи обод барои шумо дӯстон. маромад зангза пурсоншед. этажи 5 ду хонаи 50 квадрат, муомилаи соз мешавад 700 000 сомонӣ. дӯстои қадрдон, навори мо тамом шид. чизе буд ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, комент кардем, ҳамаша мондум. ана бо WhatsApp мегузорам, роӣ кунен, ҷонтон нагардам, лайк монен, дар каналам подписатсия кунен. иншоалло ки бо далшид дар хизмат. зиндаву сарбаланд бошем ба шумо.